دوستان عزیز سلام علیکم. اینا نزد ما دا офтобак, плитаи офтобак. Акы ма барои чӣ видео кардам? Барои инами симе ки оз ма инами спирал часмонам. Намхе омад, ина ду симша бировардам. Ду сими мисол инай поён. Ана мақсади гап. Симора дидин ду хел рангай. Ана ду хел рангай мисол. Инаш дута сафедаи мисол сирх бутай. Нигоҳ кунед барои чӣ? Мақсад рангора нигоҳ накунед. Ҳамин ду тайтора дидин фарқ надорад. Иша да иш мезанӣ, иша да иш мезанӣ. Ҳама хе часпонагӣ ягон зарар надорад. Хело мега чӣ ба ин дута сафедай иш мисол сирху мисол дигар рангай. Бисёраш ҳайрон мешавад. Барои бародаро аҳамият натин. Ягон вақте сета шошахай мисол бо якта мисол маса меояд, зазилен мебия ягон чӣ мисол. Ҳам дута ҳамин то рафтагия, ҳамин поён омадагия. Ина буромадагия дута ина меспирал. Мебия фарқ надорад яташ да иш пайваст меша, яташ да ин. Ин ҳама қакурай. Бисёр омада хатогимон бисёрай. Ҳамин сабаб барои гуфтам бифаҳмонамтон. Зинда бошин бародаро. Видео зур ай пешай. Подписаться кунед, лайк, комментария ки мо ҳам бо беҳтарин видео баротон кунам. Раҳмат.